гармӣ ва рӯшноӣ аз офтоб афкандашуда радиатсияи офтобӣ номида мешавад. миқдори радиатсияи офтобӣ ба сатҳи замин воридшуда аз арзи географии маҳал вобаста мебошад. арзи географӣ дар навбати худ кунҷи афтиши нурҳои офтобиро муайян мекунад. миқдори камтарини гармии офтоб ба минтақаи қутбӣ мерасад. дар ин ҷо нурҳо таҳти кунҷи тез афтида, қариб онро гарм накарда, дар сатҳи он мелағжанд. миқдори зиёдтарини гармии офтобро минтақаи ҷанубӣ ба экватор наздиктарини мамлакатамон мегиранд. аммо на ҳамаи нурҳои офтоб ба сатҳи замин мерасанд. қисме аз онҳо аз абрҳо инъикос мешаванд. қисми дигари нурҳои офтоб аз тарафи буғҳои об ва зарраҳои таркиби ҳаво фурӯ бурда мешаванд. як қисми он ба сатҳи замин омада мерасад. дар ин ҳолат аз қабати хафси атмосфера гузашта, қисми радиатсияи офтобӣ пароканда мешавад. ин радиатсияи пароканда мебошад. радиатсияи пароканда нашаванда радиатсияи мустақим номида мешавад. энергияи умумӣ ба сатҳи замин расанда радиатсияи умумӣ номида мешавад. сатҳи замин вобаста аз хусусияташ қисми афканишотро инъикос менамояд. ин радиатсияи инъикосшуда мебошад ва фақат қисми боқимонда барои гарм кардани замин сарф мешавад. ин радиатсияи фурӯбурдашуда мебошад. сатҳи гармшудаи замин гармӣ медиҳад. ҳар қадар ҳарорат зиёд ва абрнокӣ камтар бошад, ҳамон қадари дигар сатҳи замин энергияи гармӣ зиёдтар медиҳад.